ҳеҷ айхо сер накард. Э мардаки нозанӣ, сар табар дорай замин. Э беруна нигоҳ ку, э хати як бор беруна нигоҳ ку. Баҳор омад, баҳор. Санак дар ҷону зади мемони хӯрем. Э худоҷоне, як моҳаки дига ҳами баҳор дертар меомад, я майда ба ҳазур хо мерафтам. Бо баҳору бо кору бору бо ҳуҷкуно бизан. Э вое, ношигри руд нашава ки тувори мардака. Мардум худоро зоҳира кардан ки и баҳор як рӯз пештар биёяд. Ту бошӣ меги як моҳи дига дертар биёяд. Зимистони дуруст хирс айхо сер кард, ту не. Бигӣ бигӣ кед мана там ба қатори ҳам мардум сари замин бира гандума як хабар бигӣ боҷо бигӣ кед мана бигӣ. Вой, ту қати мара ҳакӣ нестӣ? Ва ман дар онҷа худам тоқа чӣ кор мекунам? Не, ман қатид рафта наметавонам. Суманаки мондагимон сабза давонда. Ман ҳамуро меғавҷуму суманак тайёр мекунам. Худо ба баҳори нав расондаймонад. Ана ба биё суманака мазза карда мехӯре. Э бест, э занак, ирӯз рӯзи гандум хабаргирӣ нест. Саҳарӣ ту дар хона набудӣ. Барно Салимоваи обу ҳавосанҷ иними ҳамсоямон хона ба хона гашт, ҳамаро таҳкид кард. Гуфт ки баландкӯҳо нарем, борон ба барф мубаддал мегардад, сел меояд, сел. Э занак, ирӯз ҳеҷ ҷо рафтан дар кор нест. Яке селпел набарама бо бимонӣ. Даруд алов нашид тувори мардаки нокорира. О ту баландкӯ намероӣ ку. О замин дар пиштаки хона монад. Мабодо ки борон заду об бурду, ман даста айпоён мегирам. Э и занака ягон чӣ баҳона намешавад. Э занак, э занак, э бас симанак чӣ мешавад симанак? Э биё ҳамин рӯз нарам занак, ҳамин симанака бихӯрам ошиб кунам. Ҳишка нагуфта. Суманака вақте ки гандума рафти хабар гирифтию омадӣ, ана баъд мечашӣ. Пеш дуро ку рафтем, биё пеш дуро, рафтем, рафтем, пеш дуро. Намерам, намерам, хара биёр ба мерам.